ва духтарако ман як нуқтаи савдо ёфтагимтонаку бовар мекунед ҳатто бовар намекунем бовар мекунед духтаро ҳамиқа арзонае ки ин амҷо чизе ки мегирен 100 сомон марамат курткои фасон безрукавка курта двойка халат ҳар он чизе ки мебинен дар ин нуқтаи савдо шумо метавонед ки ҳамагӣ бо 100 сомонӣ харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза дасти рост чорум қатор мана ҳафтум контейнер марамат рақамошон аст ин моделҳоро бинед хушругӣ ёра бинед ҳамаш 100 сомонӣ мана духтарако двойкачои хушрӯ доранд чанд намуд размеро бо ҳастай духтаро мана 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомон ҳафтум контейнер ҳатман биёен духтаро нигоҳ кунед инам қисми поёнда курткача безрукавка ҳамаи чи 100 сомона ира бинед хушругиша бинед охи ягон ҷода ҳамин нарх нест мана леки дар ин нуқтаи савдо шумо ҳаминора метавонед 100 сомонӣ харидорӣ кунед ҳар якша нишон дода намешавад барое ки бор беҳад бисёра қисми болора двойкаҳоро диден ҳамаш 100 сомонӣ жимпиракҳои хушрӯ ина куртаҳои фасон ҳар он чизе ки дар ин нуқтаи савдо дидестен духтаро 100 сомон барои савдо мегирен барои худтон мегирен ҳатман биёен ай пеш тамошо кунед духтарако пушаймон намешавед нигоҳ кунед куртаҳои вирсач куртаҳои фасон ина хеле тигро ана модело мана мрамро хулас инами тараф чизе ки аст инамино ҳамаш куртаян ҳамаш 100 сомонӣ мана иша ишда фасон иша ишда фасон қисми боло жимпирои вязанера бинен 1000 намудаш астаи духтаро ҳамаш 100 сомон иҷада бо туничкаҳоям бодай диден ҳаминоям 100 сомон духтарако успед кунен ина либосгир бошен ҳатман биёен и бо двойкаая вайра бинен духтаро турецкия диден 100 сомон ҳатман омада ай пеш тамошо кунен духтарако бехабар намонед нигоҳ кунен 100 сомон халатҳои фасон хулас инами нуқтаи савдода ҳар он чизе ки мебинен 100 сомон шидагай гуфтигапо аксияи бераҳмона рафтестай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер и двойкая 100 сомон бовар кунед духтаро ман худам боварим наомадест амҷар навор гирифтестам охи я намуд борошон хушрӯвай бо ҳамиқа арзонай 100 сомон успед кунен ки тамом меша духтаро нигоҳ кунен ҳамиқа фасон курта болопӯш халат двойка ҳар он чизе мебинен 100 сомон инаи кардиганора диден иноям 100 сомон кардиган гирифтанен курта гирифтанен ина куртаҳои базови ини хеле куртаҳои фасони ғавсак хулас ҳамаш 100 сомонӣ иш чиай и кардиганай ира диден духтаро беҳтарин аксия рафтестай дар анамин магазини рақами 7 чӣ хеле гуфтам бозори Корвон тарафи иям 100 сомон духтаро хушругиша диден бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза дасти рост чорум қатор мешава ҳафтум контейнер марамат 100 сомон беҳад куртачои фасон беҳад двойкаҳои хушрӯ ҳар он чизе ҳаст ина халатҳо диден 100 сомон ва духтаро диден инаи курткаҳо ҳамаш 100 сомонӣ ина кадомеша мегирен 100 сомон ира бинен хушругиша бо дарози хушрӯан диден размеро ҳастай ҳам безрукавкаш ҳам куркаш хулас инами нуқтаи савдода ҳар он чизе ки ҳаст 100 сомон мана бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза мешава иҷа ина духтаро ёша диден 100 сомон якум дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер мана нигоҳ кунен 100 сомон ман рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар бо метавонен хичонда муроҷиат кунен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава борошон мана 100 сомон ина иша ишда фасон ҳамаш 100 сомонӣ духтарако успед кунен дер накунен духтаро ки боршон беҳад хушрӯвай тамом мешавад арзонай охира бинен ҳамаш 100 сомон куртапочои фасон духтарако чанд светчая бо 100 сомон ина расветкоша бинен духтаро бамбука ки хушрӯан мана 100 сомонӣ кадомеша мегирен 100 сомон ина иҷада двойко ҳастай 100 сомон қабо материалошон фасонае духтаро нигоҳ кунен 100 сомон мана иноям двойка будай 100 сомон қисми болода бинен куртаҳо ҳастай 100 сомон беҳтарин нарх ина ино чиам болопӯшанд
кардиган. Мана ин кардиганоям 100 сомон. Хулас ҳамаш ҳар чизе ки мебинем амҷа 100 сомон. Унаҷа двойкои хушрӯ ҳастай 100 сомон. Ине кирто ҳастай 100 сомон. Ина двойкара фасониша диден 100 сомон. Успет кунен ки тамом нашавад духтаро. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза дасти рост 7-м контейнер духтаро. Марамат биёен айпеш бо бинен боварӣ дорум нарх навошон маъқултон мешава. Ира бинен охи чихо хушрӯай 100 сомон. Ҳар чизе ки дар ҳамин дукон ҳастай 100 сомон ай мана. Жимпир ҳастай, кардиган, халат, курта, ҳар чизе ки ҳаст 100 сомон нарх гузориш дагиад. Духтаро пушаймон намешавен. Ҳатман омада тамошо кунен.